ба шумо маълумотҳое медиҳам, ки то ҳол ягон кас надодааст. Подписа савлае камонда то охир тамошо кунед. барои шумо имрӯз аз ҳама маркетплейсҳои хитоӣ гап мезанем, то фаҳмед, ки чиро аз куҷо заказ кардан хуб аст, арзон аст ва боваринок аст. Pinduoduo яке аз ширкатҳои тиҷоратии электронии хитоӣ яке аз бузургтарин бозорҳо ва тахфифҳои онлайнӣ дар ҷаҳон аст. Pinduoduo соли 2015 таъсис ёфта, қароргоҳаш дар Шанхай ҷойгир аст. Он яке аз калонтарин ширкатҳои ҷамъиятии кишвар буда, аз сарватмандтарин миллиардерҳои хитоӣ аст. Taobao як платформаи онлайнии хитоӣ аст. Дар Taobao хелҳои зиёди маҳсулот аст. Сару либос ва асбобу анҷом, пойафзол, кӯлоҳ, асбобҳои рӯзғор, электроника ва дигар молҳо ёфта мешавад. дар Taobao ҳар касе аз ҳар кишвари ҷаҳон метавонад сабти ном кунад. 16 як платформаи хитоӣ буда барои хариди донагӣ ва обтоӣ сохта шудааст. дар 16 ба ду роҳ заказ карда метавонем. Якум роҳ ба воситаи Alipay ки юан харида заказ мекунем. Дуюм роҳаш ин аст ки ба воситаи посредник ки ба ҷои мо харида равон мекунад. Alibaba як ширкати ҷамъиятӣ чинӣ аст, ки дар соҳаи тиҷорати онлайн фаъолият мекунад. Идораи марказии Alibaba дар Ханчжоу ҷойгир аст. аз ин ҷо ҳам метавонед мисли 16 маҳсулотҳоро донагӣ ё обтоӣ заказ кунед. Alibaba дар саросари ҷаҳон машҳур аст ва ҳама инро медонад. Poizon як бозори мӯд дар Хитой аст. Дар ин ҷо шумо метавонед кроссовкаҳо, либосҳо, либосҳои таб, сумкаҳо, лавозимот, косметика ва ҳатто атр харед. Аудитория 100 аз 300 миллион корбарон ташкил медиҳад, яъне 300 миллион корбарон дорад. дар Poizon шумо метавонед ҳама моделҳои кроссовкаҳои машҳурро харед ва ба ҳама нархҳои арзон нисбат ба дигарон 40-50% арзон. Дар Poizon ҳама брендҳои машҳури дунёро ёфта метавонед. Tmall бори аввал аз ҷониби Taobao дар соли 2008 ҳамчун Taobao Mall сохта шудааст. Дар моҳи ноябри соли 2010 Taobao Tmall-ро сомонаи алоҳида кард, яъне tmall.com. дар Tmall харид ба воситаи Alipay мешавад. шумо метавонед дар Alipay юан харида аз Tmall харид кунед. ба мисли сайтҳо бисёр сайтҳо ҳастанд, ки мо метавонем заказ кунем. Подписаси лайка фаромӯш накарда, ҳатман дар WhatsApp мо нависед. мо ба шумо бо кафолат бо ҳама нозикиҳояш нишон медиҳем.